ассалому алайкум ба ҳама мардуми тоҷик, бардори азиз, апа, модаро, нафаруе ки айни ҳол моро тамошо кардесен, ҳамаи шуморо хушомадед мегӯем ба канали Хмл, ба канали Авиакасаи Толибов. имрӯз 21 декабри соли 2025 бардоро ва апаҳои азиз бозам эфир сар додем. Дар эфир нархи навои билета шумода гап мезанем. Нафаре ки ҳозир дар эфири мо иштирок мекунанд, марҳамат дар ҳамин комментарияи видео саволотона нависен. Шумо да билет ай куҷо ба куҷо дар кора кадом числода, мо дар прямой эфир ба саволои шумо ҷавоб мегардонем. Нафаре ки меҳмон ҳастанд, бардори азиз, мо авиакаса дорем, ба тамоми ҷо билет ҳаст, билетҳои самолёт. соатҳои кори мо аз соати 7 саҳар то соати 11 шаб ба вақти Москва дар ҳамин вақт кор мекунем. шумо метавонед дар ҳамин вақт муроҷиат кунед, билет харидорӣ кунед. бардоро ягон саволои дига бошад, марҳаматин, кӯшиш мекунем ки кӯмаки худмонро ба шумо бирасонем. истифода барен аз ҳамин хизматрасонии мо авиакасаи онлайн. бардори азиз, номеромон дар рӯи экран дидесен, охираш 5497 ҳами ватсапи мо ҳастад. бардори азиз, ватсапмон кор мекунад ҳар рӯз, шанбе якшанбера мо кор мекунем. бардор баъд нагуфта намонад ки билетҳои поездам дорем дохили шаҳрҳои Россия, ё ки билети автобусам бошад. бардоро дохили шаҳрҳои Россия фақат автобус, поездам ҳастанд. аз самолёт бошад, ба любой ҷо, ба любой тараф билет ҳастанд. бардори азиз, чӣ хеле ки гуфтем оиди нарх навои билетҳо саволо шавад, марҳамат аз саволои шумо ҷавоб мегардонем. бардори азиз, баъд билетҳои моҳи декабр, аллакай ҳамаи мо шумо да маълум аст, бардоро ҳар сол ҳамин хел мешавад. пеш аз соли нав нархи навои билет қимат мешавад. рафтанна дар назар дорем, касе ки ба Тоҷикистон сафар дорад. баъд аз соли нав моҳи январда билетҳо аллакай арзонтар мешавад. бардоро январ, феврал бо билет арзон мешавад. нафарои ки ай Тоҷикистон мебиёянд, ҳозир билет арзон аст. бардоро касе ки ай душанбе Москва омадан, ё Кулоб Москва, Хуҷанд Москва, билетҳо арзон аст. бардори азиз, ҳозир ман шумо да гап мезанам, дар моҳи декабр ай душанбе Москва омадан чанд сумай, ай ҳама варианти арзонша шумо да гап мезанем. душанбе Москвара шумо да гап мезанем. бардори азиз, хушомадед. нафаре ки нав эфир мо медироем, бардоро аввал дастгирӣ кинед, лайкорам бумонем ба хотири дастгирӣ эфир шава. мо кӯшиш мекунем эфирорам тез кардан гирем. бардоро варианти арзон ҳозир ай душанбе Москва омадан 12500 рубл бардоро сар мешавад. душанбе Жуковский мешавад, вариант аст. душанбе Домодедов аст. то ҳами январа мақсад билети ҳамихе арзон аст. бардоро душанбе Жуковский ё душанбе Домодедов 12500 рублей. марҳамат, бардоро саволотона нависан гирен. 1 соат дар эфир мешавем, ранги ҳар бахта. баъд аз эфир касе ки билет харидорӣ карданияй, паспортотона бардори аз рӯи кинед дар ватсап мо. баъд аз прямой эфир мо билетҳои шуморо якта нависта рӯй мекунем очеред қади. бардори азиз, билетҳои шуморо ман хидмат ворид мекунам. ба дили пур марҳамат метавонед ки муроҷиат кунед. ба дили пур мақсад метавонед муроҷиат кунед. ба тамоми ҷо билет ҳаст, ба тамоми рӯи дунё. билетҳои онлайн мешавад.
мо билетҳои шуморо оформид карда суратҳоро дар WhatsApp рӯй мекунем. Суратҳои билетҳои шуморо бардорем. хуб, моҳи январда бардору билет арзонтар мешавад. 1 баробар не хай 5000 4-5000 арзон мешавад. бо ҳамхи арзон шида рафта мегирад. мақсад числош 5, 10, 15, 20 февралдан бо ҳамхи арзон мешавад. хулас нархнавои билет Москва душанбе рафтан бардоро наҳози бошад қиматай бардоро пешай соли нав ки ҳастай билет қиматай ай 3000 болай бардор. касе ки ай Москва душанбе ҳозир сафар мекунад ай 3000 рубл боло ҳастай нархнавои билет. ай ҳама арзон дар моҳи декабр 33600 рубл мешавад бардоро. 24 декабр дар вариант ҳастай. ай ҳама арзон Москва душанбе 33600 рубле мешавад. این вариант фақат ай Жуковский мешавад бардоро. мақсад ай 33600 рубл боло ҳастай. варианти Кулоб Москва бардоро. Кулоб Домодедов ҳастай 10700 рублей дар моҳи декабр. ҳам билети омаданам бардоро то январ арзон ай баъд январдан бо қиматтар мешавад. ай Тоҷикистон касе ки омадани бо нарх 2000-3000 баъд январ қимат шида рафта мегирад. хулас ҳозир нархнавои билет ҳамихеле бардоро. Шереметова Бохтарам бардоро арзонай. Хуҷандам арзонтарай. бардори азиз дуромаден хоҳиш мекунем дастгирӣ кунем. касе ки моро тамошо мекунад як дона лайкам бижиқен. марама саволотон бошад оиди нархнавои билет нависен. кадом шаҳре ки шумо дар корай шумо нависен числошам нависен ва ҳамҷа шумо дида гап мезанем. ба саволои шумо ҷавоб мегардонем. хуш омадед мардоро. касе ки нав эфир дуромадиста хуш омадед. саволотон бошад навистан гирен. бардорои азиз вақтҳои охир вақтмон камтара ки ҳастай эфирора камтар кардистем. мо ҳами вақти холӣ ки ёфтем бисёртар эфир кардан мегирем.
Алхамдулилlah. Марҳамат кунед бардорҷону. Саволотон бошад, марҳамат саволоро нависан гирен. Як соат дар эфир мешем. Касе чи саволе ки дорад пурсидан гирен. Оиди билетай, багажай, чизе ки набошад пурсидан гирен бардорҷону. бардораи азиз, ай бохтар шереметова варианти арзон даҳми моҳи декабр 10600 рубл мешавад. ай ҳама варианти арзонтараш. ай тоҷикистон омадана дар назар дорем бардоро. рафтан ани рафтан қиматай ӯзи. варианти арзон бардоро ай ҳамаш ӯзи Москва душанбе ки 33600 рубле мешавад. аз Жуковский душанбе прамой рейс бардоро. нархи пеш аз соли нав. Кулоб, Бохтар, Хуҷанд ино қиматтар мешаванд. вали варианти арзон ҳамин душанбе худшай бардоро. Так. аз Жуковский мешавад бардораи азиз. вариант аз Жуковский, аэропорти Жуковский. хуш омадед нафарое ки ӯзи дур омадед бардоро. ҳамаи шуморо хуш омадед мегӯем. марҳамат. авиакас ҳастай. билетҳои онлайн афорид мекунем ба тамоми рӯи дунё. рейсҳои дохилирам бардоро билет дорем. душанбе Хуҷанд ёки Хуҷанд душанбе ба сомонӣ пули сомонӣ яъне ки билет гирифта метавонем бардоро. агар ки шумо сомонӣ сум дошта бошед. нафарое ки аз душанбе Москва париданен, агар ки сомонирам бошад мегирем бардоро. фарқ надорад. чӣ хеле ки валюта шумо дорен рубл, сомонӣ фақат ҳами ду валюта қати кор мекунем бардоро. касе ки ай Москва душанберам рафтани ай пулаш сомонирам бошад, картои тоҷикирам дорем, мақсад мегирем, кортона буд мекунем. ё рубл бошад ёки сомонӣ фарқ надорад. баъд баръакс ҳам мешавад. мақсад ай душанбе Хуҷанд рафтанем, шумо мегӯед ака мо рубл мегзаронем, ихела мешавад бардоро. мақсад фарқ надорад. ё ай Хуҷанд душанбе мепарем, ба рублам мегирем, ба сомонирам мегирем.
Далер ва алейкум салом. Самара душанбе 27 октябр чанд сум бошад? Оз мебинем бардар. Самара душанбе 27 декабр. Хуб, хуш омадем бародари азиз. Эфиримонат бародаро дастгирӣ кунем. Хуб, 27 декабрда сомонайр мешавад бародар рейс. Якта рейс 27 декабрда. Так, 26500 рублей мешавад. Ай Самара ба Душанбе. Соати 1:30 обед парвоз шуд. 26500 рублей мешавад. баъд 28 декабрда бародар бо рейс мешавад. Уральская авиакомпания 25700 рубл мешавад. қариб 1000 рубл арзонтар 28 декабр. багажошон фарқ мекунад. сомонайра 20 кило багаж дорад. Уральский бошад 23 кило дорад бародаро. нафарое ки кӯдак хати бошанд шумода вигета мешавад. авиакомпанияи Сомонайр билет гиред. билетош арзонтараи кӯдакда. то 2 солара Сомонайр 5 сум мешавад бародаро. ай 2 сола то 11 солара 50% мешавад. плюс минус 50%. ана Уральский бошад қиматтар мегирад. Российская авиакомпания қиматтар мегирад. маромад бардори азиз, шуморо саволотона нависан гирен. оиди нарх навои билет кадом числода дар корай, куҷо дар корай. озид ҳами эфир шумо да дида гап мезанем. эфирмона 20 минут шидеса бардор. тақрибан 1 соат эфир мекунем. баъд аз эфир мо бо да WhatsApp мешавем бардоро то соати 11 шаб ба вақти Москва. мақсад шумо метавонед муроҷиат кунед. дар ҳамин вақт мо кор мекунем. бародарои азиз, лайкҳоро мемонем. канала дастгирӣ кунем. хуш омадед нафарое ки нав даромадистен, моро тамошо кардесен. апои азиз, модарои азиз, бародарои азиз. билетҳои шуморо бардоро ман худам афорид мекунам. баъд илипар билет гирен ба боварӣ бо нархҳои дастрас афорид мекарда метиҳем. авиакасаҳо ҳастанд, нархҳоро муқоиса кунем. агар маъқул бишавад мақсад билетҳои шуморо гирифта менависем. ҳамин номерое ки ҳозир дар рӯи экран дидесен охираш 5497 ватсапи мо ҳастад бардоро. ватсапи худам. мақсад дар ҳамин ватсап муроҷиат кунед, занг занед. касе ки ҳозир дар прямой эфир хоҳа метавона маромад занг зана. ватсап кор мекунам. ҳозир суҳбат мекунем. хоб авиакасаи онлайн мешаванд бардоро. дар ватсап сурати паспорт рӯй мекунем. мо билетҳои шуморо афорид мекарда бо дар ҳамин ватсап мепартоем. ягон ҷо шумо кашокаши зиёдатӣ намекунед. авиакаса кофта намегардену телефон қатъи кортон буд мешавад иншалло. маромад кунем бародарои азиз.
Оиди нарх навои билет саволотона нависем бардоро. Оиди багаж бошад, оиди дополнительный багаж бошад. Дигару ва дигарош бардоро. фаъолияти кории мо бардоро зиёдаи 4 сол мешавад. Аллакай шид ба фикрам 4 солам зиёдтар шуд. канали мо дар видеоҳо ҳаст бардоро. мақсад дароин шумо худтон бинен видеомона мо кай кора сар кардагӣ ҳастем, чӣ хел кор мекунем. ҳамаш ҳаст бардоро. дар 2022 сол 2022 мо кора сар кардагием бардори азиз. хай 2026 медрояд 4 сол мешидааст. бале 4 соле ки мо дар ҳамин соҳа кор кардем, худоро шукр. ай бисёр чизҳоро медонем, ай таҷрибамо шумода гап мезанем. ягон хел мушкилотон бошад бардоро метавонем пурсем. дар 4 сол бисёр чизҳоро дидем, бисёр чизҳоро фаҳмидем, бисёр таҷриба гирифтем. алҳамдулиллаҳ. бардоро саволотон бошад навистан гирем. я ним соати дига эфир монда, ним соати дига дар эфирем. маромад кинен. алҳамдулиллаҳ. хуш омадед нафарое ки нав дуромадистем бардоро. алҳамдулиллаҳ.
саволотон бошад оиди нарх навои билет навистан гирем. бародарои азиз, касе ки нав эфир дуромадистай хуш омаден. Марамат кинен авиакас ҳастай. Авиакасай Толибов бародаро ба тамоми рӯи дунё билети ҳавопаймо дорем. оиди нарх навои билет шумо метавонед ҳозир даъми прамо эфир нависен. шумо да айкиҷо ба киҷо билет дар кора кадом числода даъми эфир мо ҳозир мебинем. саволои шумо да ҷавоб метиҳем. нархҳои дастрас хади билетҳои шуморо гирифта оформ мекунем бародаро. ба Дилипур марамат муроҷиат кинед дар комментария ё ки дар WhatsApp 5497 охираш номерои WhatsApp мо ҳастанд. дар WhatsApp нависен саволотона. мо баъди прамо эфир дар WhatsApp ҷавоб метиҳем. касе ки билет гирифтани бошад паспорташона рӯӣ кунанд бародаро, билетҳои шуморо оформ мекунем баъди прамо эфир. Alhamdulillah. бародаро саволотон камтара имрӯз 15 минути дига дар эфир мешем. саволотон бошад марамат саволоро нависан гирен
баъди 15 минут эфирам ҷамъбаст мекунем. Марамат саволотон боша нависангинед. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
бардорои азиз я 10 минути дига эфир мекунем, баъдан ҷамъбаст. саволотон бошад успед кинед, марамат нависен. ҳозир дар ҳамаи эфир ҳастем, ҷавоб гардонем саволои шуморо. хуб, марамат кинем бардоро, марамат саволотон бошад нависен. модарои азиз, апҳои азиз, шуморо ҳам саволотонро нависа мегиред дар ҳамаи комментарияи прямой эфир. бардоро 5 минути дига эфир мекунем, баъдан ҷамъбаст мекунем. саволотон бошад оиди нарх навои билет нависа мегирем.
Алхамдулилlah. Бародарои азиз, хай дар ҳаминҷа эфирмона ҷамъбаст мекунем. раҳмат нафарое ки дар омаден эфира дастгирӣ кардем, лайк мондем. бародаро, то эфирҳои оянда худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон боша. мо кӯшиш мекунем дар рӯзҳои наздик бо эфир кунем. нафарое ки ҳозир билет гирифтанием, бародаро, ина номеро дар рӯи экран охираш 5497 марҳамат нависен ҳозир дар WhatsApp. баъди ҳамин прямо эфир мо сразу билетҳои шуморо оформ кардан мегирем аллакай. касида ки нархи наво дар кор боша, шуморо метавонен дар WhatsApp занг занен. зангда агар ҷавоб дода натонистем, галасавой кунен ё SMS нависен, ҳатман мо саволи шуморо ҷавоб мегардонем. тишени ним соата, 25 ним соата кӯшиш мекунем тезтар ҷавоб диҳем. хуб, саломат сарбаланд бошен то эфирҳои оянда.